дуруд бинандагони азиз, нашри тозаи барномаи таҳлили шитоб аст манзури шумо. тавре раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад, солона дар пайи садамаҳои марговари нақлиётӣ нафарони зиёд ба ҳалокат расида, қисми дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхонаҳо бистарӣ мегарданд ва яке аз омилҳои асосӣ ба вуқӯъ пайвастани ҳодисаҳои нақлиётӣ ё худ садамаҳо бо оқибатҳои марговар ин ҳам то ҳадди ниҳоӣ баланд кардани суръати ҳаракат аз ҷониби баъзе аз ронандагон дар роҳҳо арзёбӣ мегардад. ба вуқӯъ пайвастани садамаҳои марговар мо таҳиягарони барномаро водор мекунад ки ба хотири баланд бардоштани маърифат ва интизоми иштирокчиёни ҳаракат пайваста бароятон маълумот диҳем. барои мисол ҳамасола дар роҳҳои автомобилгарди миқёси мамлакат тақрибан 1410 ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта мешавад ки бар асари он ҳудуди 330 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 1700 тани дигар ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ мебардоранд. бино ба иттилои мақомоти раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ, вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ибтидои соли ҷорӣ то имрӯз дар роҳҳои автомобилгарди миқёси кишвар 625 ҳодисаи роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он 234 нафар ба ҳалокат расида, 671 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ ба ҳаёту саломатӣ бардошта дар беморхонаҳо бистарӣ гардиданд. масоили ташвишоваре ки аз ибтидо нигоҳи назоратчиёни соҳаро тира ба худ ҷалб кардааст, ин пайваста рух додани садамаҳои нақлиётӣ дар роҳҳо мебошад. як омили ташвишовари ба шароити содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ мусоидаткунанда ин бо суръати баланд ҳаракат намудани ронандагон дар ҷодаҳои нақлиётгард арзёбӣ мегардад. мақсад аз амалисозии ҳама гуна барномаву чорабиниҳо ин баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ, маданӣ ва сиёсии шаҳрвандони кишвар буда, дар ин замина манфиату ҳуқуқҳои шаҳрвандон низ ҳимоя мегардад. риоя ва дарк намудани аломатҳои шартӣ, огоҳкунӣ ва дигар нишонаҳое ки ба роҳу нақлиёт ва пиёдагардон вобаста аст, донишу маърифати хосаро тақозо мекунад. аз таҳлил ва маълумотҳои оморӣ бармеояд ки аксар маврид садамаҳои роҳу нақлиёт на танҳо аз сабабҳои техникӣ, балки дар сатҳи зарурӣ надоштани маърифати идораи воситаи нақлиёт бо айби ронандагон ба вуқӯъ мепайванданд. маркази низоми худкори идоракунӣ ва тартиботи ҷамъиятии раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ, вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри бехатар аз ибтидои таъсис то кунун дар самти таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ, пешгирӣ намудани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ дар ҳудуди роҳҳои мошингарди шаҳри Душанбе нақши муассир дорад. таи беш аз 10 сол мешавад ки ҳама гуна ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва пиёдагардону дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ба василаи таҷҳизотҳои рақамӣ аз маркази шаҳри бехатар сабт гардида идора мешаванд. ҳаракати бемамонияту низоми ягона, рафту омади озоди пиёдагардон дар чорроҳаву ҷодаҳои пиёдагузар, инҷониб бенизомӣ, танбашавӣ, қоидавайронкуниҳои дағали ронандагон, хулас садамаҳоеро ки солҳои пеш дар роҳҳои дохилии пойтахт ба вуқӯъ мепайвастанд, маркази мазкур ба рафъи ҳамаи он мусоидат намудааст. вале мутаассифона ҳанӯз ҳам ҳолатҳои рух додани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ дар кӯчаву чорроҳҳои шаҳри Душанбе гоҳо сурат мегиранд. сабабҳои ба вуқӯъ пайвастани садамаҳои нақлиётиро коршиносони соҳа ба қоидавайронкуниҳои дағали ронандагон ва шитобзадагиву бемасъулиятии онҳо рабт медиҳанд. чуноне ки аз наворҳо бармеояд ва таҳлилҳои вазъи содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ нишон медиҳанд ки дар бештари маврид ронандагон зимни идораи автомашина ба аломату нишонаҳои огоҳкунанда, махсусан ба ишорарангҳои чароғаки роҳнамо беаҳамиятӣ зоҳир менамоянд ки дар ниҳоят дучори садамаҳои нақлиётӣ мегарданд. масалан дар ин навор дида мешавад ки ронандаи ин воситаи нақлиёт дар хиёбони рӯдакӣ аз уҳдаи идораи автомашинааш набаромада ба самти муқобили ҳаракат баромада дар ниҳоят муҷиби садамаи нақлиётӣ мегардад.
ҳамеша таъкид мешавад ки аломату нишонаҳои огоҳкунанда хусусан чароғаки роҳнамо ҷиҳати ҳаракати бехатарии ронандагон як роҳнамои беминнат мебошад. дар бештари маврид ронандагони мо бо суръати баланд ҳаракат намуда чароғаки роҳнаморо дар ранги зард мегузаранд ки ҳаракати самти дигар аллакай оғоз мегардад. дар ҳамин ҳол бештари садамаҳо рух медиҳанд ва бо рух додан аксари воситаҳои нақлиёт чапагардон мешаванд. лаҳзаҳои пай дар пай рух додани садамаҳои нақлиётӣ дар чорроҳаи Маяковский шерозии шаҳри Душанбе бозгӯи он аст ки ронандагон дар бештари маврид ба сонияҳои охири ивазшавии ранги чароғак чандон аҳамият намедиҳанд. масалан дар ин наворҳо дида мешавад ки ҳангоми зард шудани ранги чароғак ҳарду аз ин ронандагон бехабар аз якдигар ҳаракати бошитоби худро идома медиҳанд ки дар ниҳоят дучори садамаи нақлиётӣ мегарданд. бархурди воситаҳои нақлиёт имрӯзҳо ба як амали муқаррарӣ табдил ёфтааст, вале мутаассифона ҳолатҳои пахши пиёдагардон аз ҷониби дигар ронандагони воситаҳои нақлиёт ҳанӯз ҳам ба назар мерасад. дар ин навор дида мешавад ки ронандаи мусофирбари сабукрави таксӣ бо суръати баланд ҳаракат намуда нафареро ки роҳро аз гузаргоҳи пиёдагардӣ убур менамуд пахш менамояд. ин садамаҳои нақлиётӣ дар чорроҳаи Маяковский шерозии шаҳри Душанбе рух доданд. табиист ки чунин фалокатҳои роҳу нақлиётӣ аз назорати операторони маркази низоми худкори идоракунӣ дар соҳаи нақлиёт шаҳри бехатар дур намемонад. аз як тараф рух додани чунин садамаҳои нақлиётӣ боиси эҷод шудани хатар ба ҷони худи ронандагон гардад, аз ҷониби дигар ба бехатари дигар иштирокчиёни ҳаракат махсусан ҳолати равонии онҳо таъсири манфӣ мегузорад. аксар аз ҳодисаҳои роҳу нақлиёте ки дар масирҳои мошингарди дохилии пойтахт ба вуқӯъ мепайванданд он шабона сурат мегирад. маврид ба зикри хос аст ки дар зарфи беш аз 10 соли фаъолияти маркази автоматикунонии идораи нақлиёт ва тартиботи ҷамъиятии шаҳри бехатар, яъне аз моҳи ноябри соли 2013 то кунун шумораи рух додани ҳодисаҳо ва дигар қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар масирҳои дохилии шаҳри Душанбе агарчи 90% коҳиш ёфта бошад ҳам, вале мутаассифона боз ҳолатҳои рух додани садамаҳои нақлиётӣ ва дигар қоидавайронкуниҳои ронандагон ба назар мерасад. наворҳои таҷҳизоти мушоҳидавии маркази низоми худкори идоракунӣ дар соҳаи нақлиёт шаҳри бехатар нишон медиҳад ки имрӯзҳо дар бештари маврид ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофирбарӣ дар шаҳри Душанбе қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳҳоро дағалона вайрон намуда бо чунин кирдорашон ба ҳаёту саломатии дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ хатар эҷод менамоянд. махсусан фаъолияти таксиронҳо ва дигар мусофирбарҳо дар шаҳри Душанбе ба назорат ва танзими ҷиддӣ ниёз дорад, то ҳаракати озоду муназзам дар кӯчаву роҳҳо боз ҳам ба танзим дароварда шуда бехатарии дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ таъмин гардад. мутобиқи таҳлилҳои раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, вақтҳои охир беинтизомии ронандагони мототсиклҳо бахусус скутерҳо зиёд ба мушоҳида мерасад. дар натиҷаи риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ бехатарии худи скутерсавор ва дигар иштирокчиёни ҳаракат таъмин нагардида рух додани садамаҳои нақлиётӣ бо оқибатҳои вазнин бо иштироки онҳо ба қайд гирифта мешавад. раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади пешгирӣ аз содиршавии ҳодисаҳои нақлиётӣ бо истифодаи мототсиклҳо аз ҷумла намудҳои ҳозиразамони он ба мисли дучархаву сечархаҳои электронӣ саривақт ба қайди давлатӣ гирифтани чунин воситаҳои нақлиёт ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо аз ҷониби соҳибони ин намуд механизм ки имрӯзҳо хеле зиёд паҳн гаштааст 10 рӯзи амалиёти скутер роҳандозӣ намуд. кормандони сафарбаргардида дар баробари корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷиҳати таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ ҳангоми скутерсаворӣ, ҳамчунин барои дар қайд гузоштани нақлиётҳои мазкур дақиқ намудани шахсияти ронандагони он корбарӣ намуданд. дар давраи амалиёт 282 адад скутер ба қайд гирифта шуда бо рақами давлатӣ таъмин гардиданд. ба иттилои раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, танҳо дар зарфи 8 моҳи соли 2024 дар роҳҳои автомобилгарди қаламрави кишвар 98 ҳодисаи роҳу нақлиётӣ бо иштироки ронандагони
мототсикл, скутер ва душархасаворон ба қайд гирифта шудааст ки дар натиҷа 34 нафар ба ҳалокат расида, 87 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхонаҳо бистарӣ гардиданд. ҳолати мазкур боиси нигаронӣ буда, аз ҳар як нафар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ интизому масъулиятро талаб менамояд. масалан Зайниддин Юлдошев, сокини ноҳияи Дӯстӣ, ронандаи тамғаи скутер бе рақами қайди давлатӣ ва бе шаҳодатномаи ронандагӣ дар ҳолати мастӣ воситаи нақлиётиашро идора мекард ки дар натиҷа ба садама дучор шуда бо ин ҷурм тибқи талаботи моддаи 337 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барояш протокол тартиб дода шуд. ба ин монанд Муродулло Сайруллоев, сокини ноҳияи Дӯстӣ, ронандаи нақлиёти тамғаи мототсикл бе рақами қайди давлатӣ ва бе шаҳодатномаи ронандагӣ, ӯ низ дар ҳолати мастӣ воситаи нақлиётиашро идора мекард ки боздошт шуда тибқи талаботи моддаи 337 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида шуд. раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ Вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба диққати ронандагони ин намуд воситаҳои нақлиёт мерасонад ки ҳангоми ҳаракат дар роҳҳои нақлиётгард минбаъд низ эҳтиёткору ҳушёр бошанд, зеро як иштибоҳи кӯчаки онҳо метавонад боиси рух додани садамаҳо дар роҳҳо гардад. ташаббусҳои пайвастаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар самти ба истифода додани воситаҳои нақлиёти мусофирбарии истифодаи умуми ҷамъиятии муосир дар мисоли автобус, троллейбус ва электробусҳову худравҳои гуногун тамғаи барқӣ ки саҳни паркҳои нақлиётии пойтахтро комилан пур намуда, ҳусни Душанбешаҳрро боз ҳам тағйиру зебиши дигардод бесобиқа мебошад. воқеан воситаҳои нақлиёти ҷамъиятии мусофирбарӣ дар шароити кунунӣ яке аз василаҳои муҳими ба мусофирон саривақт хизмат расонидан мебошад. ин дар ҳолест ки пойтахти кишвар шаҳри Душанбе маркази маъмуриву фарҳангии кишвар буда, ин ҷо рафту омад ва анбӯҳи мусофирон бештар мебошанд ва беш аз як моҳ аст ки дар баробари шурӯъ гардидани соли хониши 2024-2025 дигарбора талабот ба воситаҳои нақлиёти мусофирбарӣ бештар ба назар мерасад. бино ба иттилои муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон, феълан хизматрасонӣ тавассути нақлиёти истифодаи умуми ҷамъиятӣ ба сокинону меҳмонон дар 78 хатсайрҳои мусофирбарӣ ки аз 23 автобусгард, 9 троллейбусгард, 47 микроавтобусгард ва дигар сабукравҳои хурди таксӣ иборат мебошанд, ба роҳ монда шудааст. дар хатсайрҳои муқаррар гардидаи шаҳри Душанбе воситаҳои нақлиёти мусофирбарӣ ҳамарӯза субҳи барвақт аз 4 корхонаи коммуналии воҳиди давлатии автобус ва троллейбус, ҷамъиятҳои саҳомии нақлиётӣ ва ширкатҳои таксӣ бо гирифтани роҳхат сафарбар мешаванд. муддати солҳои охир саҳни парки корхонаҳои коммуналии нақлиёти мусофирбарии шаҳри Душанбе бо харидориву истеҳсоли автобусу троллейбусҳои муосир пурра гардида, дар заминаи он ивазкунии баъзе аз хатсайрҳои амалкунандаи микроавтобусӣ ба хатсайрҳои автобусиву троллейбусӣ ба роҳ монда шуд. натиҷаҳои назарраси фаъолияти пурсамар ва ташаббусу роҳнамоиҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аст ки барқикунонии воситаҳои нақлиёти мусофирбарӣ марҳила ба марҳила раванди тоза ба худ касб менамояд ва дар марҳилаи ниҳоӣ ба истифода додани 30 адад электробусҳои муосиру хуштарҳи замонавӣ дар хизмати мусофирон қарор гирифта, дури онҳоро наздик ва саривақт ба маконҳои лозимаашон мерасонад. дигар шеваи сифатан назарраси чунин электробусҳо дар он зоҳир мегардад ки агар аз як ҷониб ниёзмандӣ ба сӯзишвории дизелӣ надошта бошад, аз ҷониби дигар бо истифода аз энергияи сабз метавонад раҳоӣ аз тамашавиҳо гардад. масъулин дар ҳар як аз коргоҳу ҷамъиятҳои мусофирбарӣ ҳамарӯза қабл аз ба роҳ баромадани ронандагон аз онҳо талаб менамоянд бо мақсади хубу беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии нақлиётӣ дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе қоидаҳои ҳамлу нақли мусофиркашонӣ, бехатарии ҳаракат дар роҳ, низоми пардохти электронии ҳаққи роҳгиро, таваққуф намудан дар ҷойҳои номуайян, одоби муошират ва риояи либоси ягонаи расмиро қатъиян риоя намоянд. дар маҷлиси
شد و واسع با اشتراک تمام رانندگان و کارمندان صحبت‌ها گذرانده شد. وابسته با آن سندهای معیاری حقوقی معلومات باید داشته باشند. یعنی که ما در بین راننده‌ها کارهای فهماندهی هر صبح پیش از برآمدن به کار سفربر نمودن و همچنین در نقطه‌های اخیر وابسته به نقطه‌های اخیر تنظیمگری خط سیر یعنی کارهای فهماندهی میان رانندگان برگزار کرده می شود. در این سمت کار یعنی که نظارت کاربری هموقت و دائمی بر راه مانده شده است. هر یک واسطه نقلیات قبل از به راه برآمدن حتما که زیر نظر مهندسان بخش بخطری قرار می گیرد. اینجا به مسائل بخطری دقت اولین درجه داده می شود، زیرا تامین بخطری کفیل فعالیت سازنده می باشد. بنابراین مسئولین سنجش و نظارت را در سمت تامین بخطری حرکت، برطرف نمودن حالت‌های ناسازی‌های تکنیکی، خدمت‌رسانی صفتاً بلند، آداب معاشرت، تازگی حالت داخلی واسطه نقلیات و دیگر جنبه‌های مهم حضور نمودند. طبیعی است که در هر یک از این کارگاه مهندسان بخش بخطری حرکت در راه فعالیت دارند. آنها با نقلیات مخصوص خدمتی تامین می‌باشند. مهندسان بخطری کارخانه‌های نقلیات مسافربری شهر دوشنبه وظیفه‌دار گردیدند که همه روزه گشت و گذار و حرکت و فعالیت نقلیات‌های کرایه‌کش را در شبکه‌های خط‌سیری نظارت و تنظیم سازند. هر یک راننده از معاینه طبی گذرانده واسطه نقلیات را به واسطه از جانب دکتر جمعیت وابسته به حالت تازگیش و وضع سلامتیش و حالت تکنیکی از نظر میگذرونیم و با خط‌سیر سفربر میکنیم. بعدا متخصصی که ما داریم وابسته به حرکت در راه به خطری در راه متخصص برآمده فعالیت آنها تا به آخر رسیدن وقتی معین نموده تحت نظارت خود میگیرند. در مورد نقطه ایست سوار کردن و فراوردن ناجای رانندگان سبکروی تاکسی که با این عملشان تنبشوی‌ها را به میان آورده به حرکت بی‌ممانعت دیگر رانندگان مانع ایجاد می‌سازند، از مسئولین پرسان شدیم. پاسخ این گونه بود که اکثر از صاحبان خودروهای شخصی خلاف طلبات قاعده‌های حرکت در راه قطار یکم حرکت را کاملا بند کردند که دیگر جای توقف برای تاکسیرانها نامناسب میباشد. از این لحاظ با خواهش مسافران رانندگان مسافربر مجبورند در قطار دوم حرکت به سوار کردن و فراوردن مسافران مشغول می‌گردند. واقعا همچنین است که امروزها بعضی از رانندگان واسطه‌های نقلیات شخصی خود را حتی در گذرگاه‌های پیاده‌گردی نیز می‌گذارند که آن به حرکت و رفت و آمد پیاده‌گردان مانع ایجاد می‌نماید. با اینوبت عملی گردیدن نقشه و برنامه‌های مکمل صحوی تدریجاً وضع خدمت‌رسانی در حدود شبکه‌های خط‌سیری شهر دوشنبه بهتر گردیده فعالیت کارخانه‌های کمونالی و جمعیت‌های نقلیات مسافربری نیز تقویت می‌یابند. با وجود فراهم آوردن شرایط خوب کاری در سمت مسافربری، عرض و شکایت شهروندان نسبت به فعالیت و طرز خدمت‌رسانی رانندگان واسطه‌های نقلیات کرایه‌کش جای دارد. به خصوص رعایت نگردیدن آداب معاشرت از جانب رانندگان در واسطه‌های نقلیات میکرواتوبوسی، از معیار زیاد سوار نمودن مسافران در قطار دوم سر گردشگاه‌ها، باز داشتن اتومبیل‌هاشان، استفاده نگردیدن لباس یگانه رسمی هنگام مسافربری زیاد به مشاهده می‌رسد. ضمناً خاطر نشان ساخت که امروزها در شهر دوشنبه مهمانان داخلی و خارجی سیر و گشت دارند و پیش از همه از خدمت‌رسانی نقلیات استفاده عموم به خصوص نقلیات مسافربری تاکسی به طور وسیع استفاده می‌نمایند. از این لحاظ رانندگان واسطه‌های نقلیات مسافربر را می‌باید جهت باز هم نشان دادن فرهنگ و مدنیت والا و مسئولیت بلند شهروندی سعی و کوشش نموده معرفت بلند راهنوردی را تلقین نمایند. طبق تحلیل‌های بازرسی دولتی اتومبیلی ولایت سوخت، قانون ستیزی پیاده‌گردان به مثل عبور کردن راه از جایهای مقرر نشده در مرکز مأموری ولایت شهر خوجند و نواحی گرد و اطراف نگرانی کننده باقی می‌ماند. تاکیدهای پیوسته مسئولین بخطری حرکت در راه را به اینابت نگرفته چنین قانون ستیزی‌ها نوبسته از سن و سال، نابالغان، جوانان و شخصان روزگار دیده دغلانه ویران و حالت‌های صدمه‌آور را به وجود آورده
ҳаёту саломатии худро зери хатар мегузоранд. гузаштан аз гузаргоҳҳои зеризаминӣ ва ё убури роҳ дар ҷойҳои таъингардидаи аломатгузоришуда маърифати баланди шахс ва нишонаи дӯстдории ҳаёт мебошад. зеро нафари риоякунандаи чунин қоидаро хавфи дучори ҳодисаи нақлиётӣ шудан таҳдид намекунад. ҷое ки фарзандонро аз оқибатҳои роҳгузарии хавфнок огоҳ намоянд, баъзе аз падару модарон фарзандони хурдсолашонро роҳбаладӣ намудаанд ки роҳҳои мошингарди сершиддатро аз маконҳои ноамн убур менамоянд. чунин ҳолат метавонад ба рафтори хурдсолон бетаъсир набошад. аз бузургон ибрат гирифтан ва одат кардан ба ҳамин гуна амал аз эҳтимол дур нест. баҳонаи пешовардаи ҳамаи қоидавайронкунандагон мазмуни якхела дорад: саросимагӣ ва ё ноҷӯрии саломатӣ. ҳамарӯза барои пешгирӣ намудани садамаҳои роҳи нақлиётӣ аз тарафи ҳайати шахсии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ бурдани корҳои ташвиқотӣ, тарғиботӣ дар байни қишрҳои гуногуни ҷомеа, новобаста аз ин аз тарафи ронандагон аз идора намудани суръати ҳаракат аз меъёри муайяншуда, қоидаи ҷойвазкунӣ ва дигар намуди қоидавайронкуниҳо боиси садамаҳои роҳи нақлиётӣ шуда истоданд. аз тарафи роҳбария ва ҳайати шахсии шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамарӯза дар минтақаҳои шиддатнокии воситаи нақлиёт зиёд буда сафарбар куда барои пешгирӣ намудани садамаҳои роҳи нақлиётӣ чорабинии мақсаднок ронандазӣ шуда истоданд. мутаассифона дар баъзе ҳолатҳо ба эътибор нагирифтани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ боиси зери чархи нақлиёт мондани баъзе аз пиёдагардон мешавад. барои мисол, таи соли 2024 дар натиҷаи чунин беаҳамиятӣ зиёда аз 48 ҳолати садамаи роҳу нақлиёт бо иштироки пиёдагардон дар масирҳои мошингарди вилояти Суғд ба қайд гирифта шудааст ки аз он 21 нафар ба ҳалокат расида, 36 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. мушоҳидаҳо собит намуданд ки шаҳрвандон роҳи асосии нақлиётгардро худсарона убур карда, на танҳо ҷони худ, балки ҷони иштирокчиёни ҳаракат дар роҳро зери хатар мегузоранд. бо ин амал онҳо дар масирҳои асосӣ шароити содиршавии ҳодисаҳоро ба миён оварда ҳаракати муназзами воситаҳои нақлиётиро халалдор месозанд. кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилия дар вилояти Суғд ҳангоми доир намудани як чорабини мақсаднок шоҳиди бевоситаи чунин ҳолатҳо гардиданд. боиси нигаронист ки аксарияти қонунситезиҳо аз ҷониби калонсолон ва мактаббачагон сурат мегирад. ҳарчанд онҳо намунаи ибрат барои хурдсолон бошанд ҳам воқеаи ҳол ташвишовар мебошад. онҳо аз роҳи зеризаминӣ комилан истифода наменамоянд. беэътиборӣ на танҳо хатар ба ҷони инсон, балки ба кулли иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ мебошад. ҳамин гуна вазъият дар масири мошингарди Хуҷанд Ғафуров ки дар ду шафати он марказҳои хурду бузурги савдо ҷой доранд, нигаронӣкунанда мебошад. пиёдагардон на танҳо қоидаҳои ҳаракат дар роҳро вайрон, балки минтақаи сабзкардаи роҳро хароб намуданд ва талаботи кормандони бахши бехатариро ба инобат намегирифтанд. чунин амал дар назди донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров низ баръало ба мушоҳида мерасад ки пас аз таълим аксарияти донишҷӯён аз мавзеи ба худ писанд ҳаракат намуда ба низоми равои воситаҳои нақлиёт монеаи ҷиддӣ эҷод менамоянд. ҳоло ин ки инҷо се намуди роҳҳо барои убуру мурури пиёдагардон ҷой дорад. ҳамарӯза аз тарафи шӯъбачии ташвиқот тарғиботи шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ вилояти Суғд барои пешгирӣ намудани садамаҳои роҳи нақлиётӣ бо қишрҳои гуногуни ҷомеа дар терминалҳо, дар донишгоҳҳо, дар муассисаҳои таълимӣ, дар муассисаҳои томактабӣ чорабиниҳои мақсаднок, яъне барои пешгирӣ намудани сатҳи садаманокӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи ронандагони воситаи нақлиёт ки пиёдагардон суҳбати вохӯрии сунман гузаронда мешавад. ҳамарӯза далелҳои дар боло овардашуда бозгӯ аз он аст ки андаке беэҳтиётиву беэътиборӣ боиси марги инсон шуданаш аз эҳтимол дур нест. пиёдагардоне ки бо як бемасъулиятӣ қоидаҳои ҳаракат дар роҳро дағалона вайрон мекунанд, мувофиқи моддаи 340 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ҷаримабандӣ карда мешаванд. аз ин лиҳоз роҳбарияти раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилияи ҷумҳурии Тоҷикистон аз кулли ронандагон, махсусан пиёдагардон, эҳтиромона хоҳиш ва талаб менамояд ки ҳангоми убури кӯчаву роҳҳо қоидаҳои ҳаракат дар роҳро ба таври қатъӣ риоя намоянд, зеро як лаҳзаи нашитобкорӣ метавонад ҳаёти инсонҳоро ба мамот табдил диҳад. ин буд бинандагони азиз барномаи таҳлили шитоб. дар ҳафтаи равон ба шумо роҳи сафеду бехатарро таманно дорем. ронандагон, пиёдагардон ва дигар иштирокчиёни фаъоли ҳаракат дар роҳ, мову шумо вазифа дорем ки
به قاعده‌های بی‌خطری حرکت در راه رعایت نماییم تا باعث رخ دادن صدمه‌های نقلیاتی نگردد.